дар шаҳри Турсунзода ба рушди соҳаи кишоварзӣ аҳамияти махсус зоҳир мегардад. сол то сол васеъ гаштани майдони боғу тогзор, кишти зироатҳои таҷрибавӣ, истеҳсолу зиёд намудани тухмиҳои баландсифат ва парвариши ниҳолҳои ороишиву мевадиҳанда ба рушди соҳа мусоидат менамояд. бо мусоид омадани фасли зимистон дар мамлакат тамоми хоҷагиҳои боғпарварӣ дар заминҳо яхоб мемонанд, то ки дар ин шабу рӯз ба нигаҳдории намии замин мусоидат намояд. бояд гуфт ки барои босифат ба анҷом расондани яхобмонӣ дар тамоми хоҷагиҳои хурду миёнаи шаҳри Турсунзода ситоди махсус ташкил карда шудааст ки кори кишоварзон ҳамеша таҳти назорат қарор дорад. идораи давлатӣ беҳдошти замин ва обёрии шаҳри Турсунзода дар асоси шаҳрномабандиҳо ва хоҷагиҳои деҳқонӣ то имрӯз барои яхобмонӣ обои кишоварзиро дастрас намуда истодааст. то имрӯз 50% хоҷагиҳои деҳқонӣ ба обмонӣ пурра таъмин карда шуданд. дар оянда ҳам кӯшиш карда истодаем ки боро барои яхобмонӣ таъмин намоем. сарчашмагирии обҳои мо аз дарёи Ширкен Қаратоғ мебошанд. айни ҳол хоҷагиҳои ҷамоати деҳоти Ҷура Раҳмонов, ҷамоати деҳоти Қаратоғ, ҷамоати деҳоти Сешанбе ба яхобмонӣ рафта истодааст. идораи давлатӣ беҳдошти замин то имрӯз 80% корҳоро барои заҳбуру заҳкашҳо, каналҳои обёришаванда ба анҷом расонида истодааст ва дар ин самт корҳо идома доранд. кишоварзони хоҷагиҳои хурду миёнаи шаҳри Турсунзода тамоми саъю кӯшиши худро барои баланд бардоштани ҳосилнокии зироатҳо ва рушди соҳа равона намуданд. имрӯзҳо деҳқонони хоҷагиҳои боғпарварӣ боғхои мевадиҳандаро барои мавсими имсола омода менамоянд. ин яхобмонира мисол сета фоидааш дорад. ин якумаш мисол ҳамон ҳар хел ҳашаротҳои зараркунандаю тирму вайора мекушад. аз дуюм тараф мисол анами хеле хунуки омадани сард омадани зимистон ба ин барвақт ҳамон дарахтҳоро карах мекунад, хоб мекунад. бо сеюм фоидааш бохорда дарахтҳо барвақт бедор намешавад. аз ин тараф ҳам мо фоида мебинем. ҳамон хел яхоб мондаги ҷоя бохорда барвақт бедор намешавад. бо дастури супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади истифодаи самараноки обу замин бо ҷалби намояндагони вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ва олимони академияи илмҳои кишоварзӣ гурӯҳҳои махсуси корӣ таъсис дода шудааст ки мутахассисон ба шаҳру ноҳияҳои мамлакат сафар карда оиди тарзи дурусти яхобмонии замин, коркарди боғҳо ба деҳқонон маслиҳатҳои муфид медиҳанд. гузориши Хуршед Ҳалимов Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии Навид.